ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал боди хатар видеонаворо то охир тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошиниҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2106 саршидагӣ то мошини калон гурзавой зилай ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестаед, то ҳозира обуна шавад и дар видео лайкро бигзорам. мо мегзарем ба мошиниҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад ин Nexi ки соли барӯшаш 1995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри нав. объём мотораш 1.6 литрай, сӯзишвориш бензин газай. коробка пердач механикай. нархи мошин 23000 сомонияй. ба рубл бигардонем 150000 рубл мешавад. ранги мошини сиёҳ аст. кӯзаш хачибек. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад. гуфтеса германскияй. агар харидори аниқ бошем, боз гап гуфтагия мезанем. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм ваз 2106 соли барӯшаш 2006 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри душанбе. объём мотораш 1.6 литрай, сӯзишвориш бензинай. коробка пердач механикай. нархи мошин 26000 сомонияй. ба рубл бигардонем 169000 сомонӣ мешавад. ранги мошин сирх аст. кӯзаш сидан мебошад. мошин сироч нафурӯхта мешавад. мошина барои хидш карда соҳибаш просто сум дар кор шуда барои амқа мефурӯшанд. шуд дискош қати балонош навай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охириша тамошо мекунед. сеюм Daewoo Leganza соли барӯшаш 2000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Хуҷанд. объём мотораш 1.8 литрай, сӯзишвори бензин газай. коробка пердач механикай. нархи мошин 20000 сомонияй. ба рубл бигардонем 130000 рубл мешавад. ранги мошин сервисияй. кӯзаш сидан мебошад. мошина состоянияш зури бад гуфтеса 4 электропакет дорад. климат контрол мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. чорум ваз нива соли барӯшаш 2016 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар бохтар, Қурғонтеппа. объём мотораш 1.7 литрай, сӯзишвори бензин газай. коробка пердач механикай. нархи мошин 75000 сомонияй. ба рубл бигардонем 489000 рубл мешавад. мошина зури бад гуфтеса состоянияша ягон камбудӣ надорад. абагрев сидени дорад. кондисионер дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон аст. панҷум Daewoo Lacetti соли барӯшаш 2010 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар бохтар, Қурғонтеппа. объём мотораш 1.6 литрай, сӯзишвориш бензин газай. коробка пердач механикай. нархи мошин 35000 сомонияй. ба рубл бигардонем 228000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кӯзаш сидан мебошад. мошин алишиам аст ба Мерседес. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум ваз 2107 соли барӯшаш 2003 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар ваҳдат. объём мотораш 1.5 литрай, сӯзишвори бензинай. коробка пердач механикай. нархи мошин 20000 сомонияй. ба рубл бигардонем 130000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кӯзаш сидан мебошад.
мошина ҳамаи ҷӯша 100% гуфтесай раднои краскаш мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ҳафтум, Opel Hatchback соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар ҳамадонӣ объём мотораш 1.8 литрае ки сӯзишворӣ бензин газ аст. коробка передач механикаи нархи мошин 23000 сомонияе, баробар бигардонем 150000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст, кӯзаш Hatchback. мошин срочно фурӯхта мешавад. гуфтесай ягон камбудӣ надорад. танҳо документош тамом шудагӣ. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, Opel Vectra Простой соли бароишаш 1990 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар ноҳияи восе объём мотораш 1.6 литрае, сӯзишворӣ бензин газ аст. коробка передач механикаи нархи мошин 14000 сомонияе, баробар бигардонем 91000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст, кӯзаш седан мебошад. мошина состояниша нормални гуфтесе. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. нӯҳум, Zil дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе нархаш 33000 сомонияе, баробар бигардонем 215000 рубл мешавад. мошина мотораш Урал мебошад. 4 баллони нав дорад. 4 моҳи дигар документош сурок дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. и дар видео лайкро фаромӯш накунед. и мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. даҳум, Газел соли бароишаш 2007 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар Исфара нархаш 30000 сомонияе, баробар бигардонем 195000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад. состояниша зури бад гуфтеста. моторша 406 инжектор мебошад. 16 ҷои нишаст дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ёздаҳум, Daewoo Leganza соли бароишаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе объём мотораш 1.8 литрае, сӯзишворӣ бензин газ аст. коробка передач механикаи нархи мошин 17000 сомонияе, баробар бигардонем 111000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кӯзаш седан мебошад. мошин кондисионер дорад. салонаш тоза мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12, Opel Duty соли бароишаш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Хуҷанд объём мотораш 1.6 литрае, сӯзишворӣ бензин газ аст. коробка передач механикаи нархи мошин 24500 сомонияе, баробар бигардонем 160000 рубл мешавад. ранги мошин зелёние, кӯзаш седан мебошад. мошин гази Евро 4 дорад. техосмотраш 1 сола мебошад. кӯзаш задагӣ нест. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. 13, Vaz Niva соли бароишаш 2013 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе объём мотораш 0.6 литрае, сӯзишворӣ бензин аст. коробка передач механикаи нархи мошин 55000 сомонияе, баробар бигардонем 359000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷӯша 100% гуфтесай боз арзон мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 14,
Daiwo Laseta соли барои 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Объём мотораш 1.8 литрай. Сӯзишворӣ бензин газай, коробка передачи механикай. Нархи мошин 28000 сомония ба рубл бигардонед 182 рубл мешавад. мошин айни ҳол дар ширкат кор кардеса 1 сола ҳуҷҷат дорад. Агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. Дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар. Сарбаланду хонаобод бошед.